Ama vakt niyati خوبش نجوم فکری گندانه کیو برورا خدوان متامودا باندانه Asia Records. Як моҳи тоқаги чӣ дод мада ҳама чоҳиден ман намегум чӣ ко кардам чӣ коре кардам диден хандиден ки балабол ҳеҷ ка қатъӣ нагирифт рост май вақтиш мекардам чизера дили ма мехост май гуфтани ҳақиқат ақли тарс надорам мара мебардор аз замин парвои марс надорам метонистам бикашам полни сини хид курпара не ки худо аввал ҳамара битабад битамара сабр талхай не ки меваи ширин дора ҳаққай мачиндани меваи сабри кадандаи малакай шукри аллоҳи меҳрубон шукри ҳар як нафасам ки чӣ вазбиниёра дидам нашикаст ҳавасам наомӯхти сабақай зиндагии дарди сахтай хулоса наку фикр накарда ҳози барвақтай 15515 меша сине устоди мада зиндагӣ атам бичонем сине ҳама вақт нияти хубош ноҷон фикри гандане киё бурура худованд метамода бандане ай хурдани гӯшти якдигар мо кай сер мекунем мора худо одаму фаридай кударандане ҳама вақт нияти хубош ноҷон фикри гандане киё бурура худованд метамода бандане ай хурдани гӯшти якдигар мо кай сер мекунем мора худо одаму фаридай кударандане студияи тоҷикон груп видеои нава сабт ки меҳроб фоткаша бисоз навик трепа забт ки кулобтин рои ки минуси нава телеграмда ки бисёре текстакои баҷои исари хамда дина бромад репи нав бо мегам биброр навша ма ҳози нахурдам репа ман нав газидам лавша гармӣ ба гӯши мухлис беалову беҳезм тоқат ки ма ваъда додам хоки репа мебезм як моҳи тоқагӣ оварда ходи як солама мухлиси ма ёфт кумири гумкадаша ман олама пешравӣ ба дили душман расид чухори кактус мефроему меброем мо бозӣ мекунем ба статус ҳасус нахи машҳур бидану қамоли гарон нест мақсадам гузаштани рали кишону барон нест ма репа мебезм реперора не мухлиси гап ҳеҷ вақте пишти як кас ба дига кас назанен чап ҳама вақт нияти хубош ноҷон фикри гандане киё бурура худованд метамода бандане ай хурдани гӯшти якдигар мо кай сер мекунем мора худо одаму фаридай кударандане ҳама вақт нияти хубош ноҷон фикри гандане киё бурура худованд метамода бандане ай хурдани гӯшти якдигар мо кай сер мекунем мора худо одаму фаридай кударандане